Ассалому алайкум дӯстои азиз, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали ман. Ҳама каса хуш омадед ба канали мо духтаро. Якчанд шуд барои видеои нав духтаро пурсидед. Ман ами ҳози саросима шумода навор мекунам. Зудрузи писарчаи калонин буд духтаро. Отмечат бигем ки хеле отмечат накардем. Хай ба ҳар ҳол гудака барои хурсандшавиш доставка оформид кардам. Хай ба ҳар ҳол барои гудака хурсанд кардан духтаро доставка оформид кардам. Ростигар дар ҷои мо суши доставка мекунанд. Васабия духтаро. Инами имрӯзанги распаковка чеки мо мешавад духтаро. Ба мо бо иштиёи таом ба шумо тамошои бо фароғат. Духтаро дар бораи забони доставка оформид кардем духтаро. Соат айда гузаштагӣ буд. Барои ми хидмат рафтем, доставкамона гирифтем, бигем заказ кардем, тайёр кардан. Рафтем ба такси давида када омадам духтаро. Дастаи мара билиз нахӯрдай. И духтаро запрещённый сетай номуш 1 килои 900 граммай. Иҷода фақат бринҷай моҳияи чихеле ки агар хӯрда бошем, сирни соусай бодрингай масад ки хеле суши оддия ягон чизи запрещённый дрыш надора, барои ки сраз комментария мекунед ки ҳаромай ҳалолай. Мане хеле намудаш астай жари мешай духтаро, беҳад аппетитнай. Баъдан бо мане намуди запечёниш астай духтаро. Ё ҳамаш бо як бор дига мегум ки моҳӣ, бринҷ, соус, сирни, огурци, бо чӣ дора? Майонез, ман хеле чизо қатъи тайёр шудагия, ягон чизи запрещёнӣ надора. Бо мегум духтаро, барои ки комментария мекунам. Ва ҷое ки доставка ма гирифтам духтаро, магазин буд, шир гирифтам гудакода. Печенье гирифтам барои завтра кушон, гудакона чиқа печена на. Тамошобинои канали худам, подписчикои муҳтарам, дар бораи забони русӣ хостам гуфта бигзарам. Курсои нави мо оғоз шуданд духтаро. Дарсои худмона эълон кушода эълон мекунем ва занҳое ки боное ки дар хона нишаста мехоҳанд забони русиро омӯзанд, марҳамат кунед ва курси мо дохил шавед. Ба нархи дастрас ба ҳар яки шумо забони русиро ҳадди имкон ёд метиҳем духтаро. Рақамҳо дар рӯи экранам, WhatsApp нависен духтаро. Як бори дига салом тамошобинои азиз, апаохаро, ҳама каса боз ҳам хуш омадед ба канали мо. Ана хеле пижамои нав қабул кардем тамошобино. Рақамҳои ман дар рӯи экранаи духтаро WhatsApp-ам. Марҳамат кунед, хоҳишмандо дар WhatsApp-и ман нависед барои заказ кардан, барои заказотон оформид кардан. Ман шумо дар ҷавоб метиҳам духтаро. Ва касоне ки оиди забони русӣ мехоҳанд нависанд дар WhatsApp духтаро, дар аввали сообщениятон илтимос нависед ки забони русӣ ма шумо дар тезтар ҷавоб метиҳам. Ва касоне ки бор заказ карданиянд, ман Instagram, ссилкаи Instagram дар таи комментария мемонам. Дар ҳамон Instagram муроҷиат кунед, мешавад барои заказ. Ва ё касоне ки мехоҳанд пижама заказ кунанд, дар он ҳолатам пижама гуфта дар сообщение нависед, ман шумода бозам тезтар ҷавоб метиҳам. Барои ки мешавад ки барои ягон бора пад заказ кардан ё барои ягон комментария дар WhatsApp менависанд апаохаро, дар ӯ ҳолат ростига ман ҳар яки ёра WhatsApp ҷавоб дода наметавонам. Ба ҳамон хотир касоне ки заказ мекунанд ё забони русӣ курс харданиянд, сразу дар боло нависен пеша SMS-дон духтаро. Ва анаи намуди сумкачаҳоро қабул кардем. Бахшиш ки қад тез гап задестам. Анаи намуди сумкачаҳоро қабул кардем духтаро. Ҳамаш в наличии ҳастанд. Нархҳои сумкачаҳомон духтаро айна 100 рубли российский сар мешаванд то 5000 российскира сумкача дорем духтаро. Ҳамаш качестваш брендови оригинал. Поделкош ҳам ҳастай духтаро, бо арзонтараи нархи поделкош. Мо оригиналша бисёртар дар фурӯш мебурем барое ки отзиви хуб ҷамъ кунем. Тамошобинои азиз, диққати ҳаматонро ҷалб мекунам апаохаро. Иншалло дар рӯзҳои наздикӣ ман дар Инстаграми худам гивсар метиҳам ва спонсор набират кардастем. Ссилкаи Инстаграма дар таги анами описанияи ҳами видео мемонам ва дар таги комментария мемонам. Хоҳишмандо дар омада дар Инстаграми мо подписатсия кунед ва касоне ки мехоҳанд ки спонсор шаванд, тоже дар омада дар Инстаграми мо обуна шаванд ва нависанд ки спонсор. Рости видеои спонсории мора дар Инстаграм вай кардастем, ҳоли тайёрӣ дидастем ба гивсар додан.
و در اینستاگرام ما тамошобино фақат анами хел борҳои фасони хушрӯи брендове люксове хидсезон ҳамаи чиз дар инстаграм дорум. Ман духтаро инстаграм ман зиёдаи 5 сол шид кор ва фаъолият кардаестай ҳамчун интернет магазин. хоҳишмандо боз мегӯм апаухарои меҳрубон касене ки инстаграм доранд марҳамат дароин ба инстаграми мо обуна шавен ва касоне ки анамин аз ютуб мехоҳед бор заказ кунед рақамҳом дар рӯи экранай тоже дар ватсап нависен. ҳаматон дар рӯзи хубу бо фароғат тамошобинои азиз. ман ҳамиҷадам ягон ҷо нест настам тамошобино. бисёр духтаро савол мекунанд дар комментария ё дар ватсап барои анамун духтарои нозанин апаухарои меҳрубонам имшаб нигоҳ накарда видео кардам барои шумо духтаро. тамошобинои азиз нархҳои пижамаҳои мо духтаро 1500 рубли российские 1800 буданд. ман шумода сразу скидкаш қатъӣ мегӯм 1500 духтаро успед кунен заказ кардаанда размерош ай 42 то 54 сар мешава. марҳамат кунен дар рақамҳои рӯи экрандагӣ муроҷиат кунен барои заказ ва хай тамошобино ҳаматон боқӣ дар паноҳи худои меҳрубон бошед то наворҳои оянда духтаро. дастгирии шумо тамошобинои азиз пешравии мо ай духтаро. боз як бор дига ҳаматон хушомаден. хай то